ҳавои гарми фасли зимистон рӯзҳои офтобӣ барои оғози корҳои кишоварзӣ мусоид омад, вале ба масъулини соҳа зарур буд ки қабл аз ҳама муоинаи назороти техникаҳоро анҷом диҳанд. аз ҷониби раёсати кишоварзии шаҳри ҳисор оиди санҷиши омодагии техникаҳо ситоди махсус ташкил карда шуда ва барои ҳарчи барвақттар таъмир намудани техникаҳо чораҳои судбахш андешида мешавад. тамоми техникаҳои хоҷагӣ ба номи Абдурауф Юсупов аз таъмири кӯл бароварда шуда барои оғози кишти баҳорӣ тайёранд. чихел ки дар мушоҳид мегӯянд техника мададгори деҳқон аст. мана имрӯз ҳама намуди техникаи кишоварзии мо ба кор омода шуда. соли гузашта дар хоҷагӣ ҳамагӣ дар майдони 95 гектар пахта кишт карда шудагӣ буд. имсол мо нақша гирифтем 301 гектар, қариб 3 баробар зиёд кунем. ба номусоидии обу ҳаво нигоҳ накарда техникамон, тухмӣ, ҳама намуди таҷҳизоте ки барои коркарди ин зироатҳо лозим асту вай шудааст, тайёр аст. то ҳозир тайёр кардаги мо ягон камбудӣ ҳозираш ба нест. механизаторону муҳандисони хоҷагӣ ба номи Абдурауф Юсупови шаҳри Ҳисор тамоми хизмҳои эҳтиётиро дастрас намуда ҳамаи техникаҳо ва мошинолотҳои кишоварзиро аз таъмир бароварданд ва гуфтанд метавон ки тамоми техникаҳо ба кишти баҳории имсола омодаи кор аст. ба рӯйхатгирии техникаҳои кишоварзӣ, мошинолотҳо ва муоинаи назорати техникаҳо ки аз тарафи гурӯҳи кории раёсати кишоварзӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор гузаронда шуд, қаноатбахш арзёбӣ гардид. қабули техникаҳои кишоварзӣ дар кишти баҳора давом дорад ва инчунин дар ҷамъияти номбурдашуда низ имрӯз қабули техникаҳои кишоварзӣ рафта истодааст. имрӯз мо пурра гуфта метавонем ки ба кишти баҳора тайёр шудагӣ аз он ҷумла 6 адад техникаи сеялкаи пахтакорӣ, 1 адад техникаи ҷугорикорӣ, 1 адад техникаи юнушқакорӣ, умуман 9 адад техникаро барои кишти баҳора тайёр намудем. аз он ҷумла имрӯз барои хӯроки чорво киштҳои техникаи алафдарав, комбайн дон 680, хоб кир 1.5, КПИ 2004ро низ тайёр кардем. кишоварзони хоҷагиҳои шаҳри Ҳисор низ дар қатори дигар хоҷагиҳои минтақа нақша доранд ки дар соли 2018 нишондиҳандаҳои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро баланд бардошта дар ғанӣ гардондани бозори дохилии кишвар саҳми арзандаи худро гузоранд. гузориши Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоотии Навӣ.